салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки хубу тансият ҳастед. Дар навори имрӯза оиди прогестерон дар организми зан кадом вазифаро иҷро мекунад ва дар кадом ҳолатҳо зарур аст, ин чӣ гуна гормон аст, мехостам ки ба шумо маълумот диҳам. оиди тамоми гормонҳо ва кадом гормонҳо ба организми зан бениҳоят муҳим аст, дар канали мо аллакай навор ҳаст. Ссилкашро дар зери ин видео мегузорам, метавонед ки он наворро низ тамошо кунед. Инчунин дар телеграм канали мо низ якчанд маълумотҳо оиди гормонҳо дода шудааст. Метавонед ки дар он ҷо низ маълумот оиди гормонҳо бигиред. Ссилкаи онро низ дар зери ҳамин навор мегузорам. Прогестерон асосан дар тухмдонҳо ва камеаш бошад дар ҳудуди болои гурда ҳосил мешавад. Ин гормони қисми дуюми цикли бенамозии зан мебошад, яъне баъд аз 15-16 рӯзи цикли бенамозӣ бисёртар ҳосил мешавад. Вақте ки дар тухмдонҳо фолликула калон мешавад, фолликула мекафад, овуляция пайдо мешавад, баъд аз овуляция бисёртар прогестерон ҳосил мешавад. Баъд аз овуляция вақте ки жолтаи тела ки пайдо шуд, маҳз ҳамон жолтаи тела прогестеронро ҳосил мекунад. Ташхис ва муайян кардани прогестерон дар организми зан дар кадом ҳолатҳо зарур аст. Якум, ин барои муайян кардани овуляция. Тавассути гормони прогестерон муайян мекунанд ки овуляция шудааст ё ин ки не. Чихеле ки дар боло қайд кардам, прогестерон танҳо баъд аз пайдо шудани жолтаи тела пайдо мешавад. Дуюм, ҳангоми муайян кардани ҳомиладорӣ. Вақте ки зан ҳомиладор мешавад, тавассути жолтаи тела то ҳафтаи ҳаштуми ҳомиладорӣ прогестерон ҳосил мешавад. ва ҳангоме ки зан ҳомиладор аст, муайян мекунанд ки чӣ қадар прогестерон дар организмаш ҳаст. Ҳамон прогестерони буда барои инкишофи кӯдак кофӣ аст ё ин ки не. Сеюм, ҳангоме ки зан бенамозиаш номунтазам аст, яъне задержка дорад ё ин ки аз ҳад зиёд бенамоз мешавад. Чорум, ҳангоме ки зан бисёртар дард дар поёни шикам дорад, дарди синаҳо дорад, дар он ҳолат низ тавсия медиҳанд ки як бор ташхиси прогестерон гузаранд ва муайян кунанд ки сатҳи прогестерон дар организмаш чӣ қадар аст. Инчунин ҳангоме ки дар зан внимательная беременность дида мешавад ё ин ки бисёр ҳомиладор мешаваду кӯдакҳояш нағз инкишоф намеёбанд ё ин ки дар ҳафтаи ҳаштум нуҳум аз инкишоф боз мемонанд, дар он ҳолат низ тавсия медиҳанд як бор сатҳи прогестеронро дар организми худ бисанҷанд. Прогестерон дар организми зан кадом вазифаро иҷро мекунад? Чихеле ки дар боло аллакай қайд кардам, прогестерон ин гормони фазаи дуюми цикли бенамозӣ мебошад. Дар фазаи якуми цикли бенамозии зан таҳти таъсири эстроген қабати дохилии бачадон ғафз мешавад, яъне эндометри ғафз шудан мегирад ва фолликула калон мешавад. Вақте ки фолликула калон шуд, кафид, овуляция ки шуд, жолтаи тела пайдо шуд. Ҳангоме ки жолтаи тела пайдо шуд, истеҳсоли прогестерон сар мешавад дар ин ҷо. Прогестерон эндометриро боз медорад, намегузорад ки аз ҳад зиёд ғафз шавад ва бачадони занро барои ҳомиладор шудан тайёр мекунад. Яъне сифати қабати дохилии бачадонро нағз мекунад, сифати эндометриро нағз мекунад. Ҳангоме ки тухмҳуҷайра бордор шуд, яъне ҳомиладорӣ ба амал ки омад, прогестерон аз ҳад зиёд истеҳсол шудан мегирад, яъне жолтаи тела ҳарчи бисёртар прогестерон ҳосил мекунад. Ҳангоме ки ҳомиладорӣ ба амал наомад, жолтаи тела нест мешавад, сатҳи прогестерон дар организм бениҳоят кам мешавад ва бенамозӣ ба амал меояд. тарзи муайян кардани прогестерон дар организм бошад чӣ гуна аст, яъне тарзи гузаштани ташхис ва муайян кардани он чӣ хел сурат мегирад? Прогестеронро шумо бояд ҳатман дар фазаи дуюми цикли бенамозӣ бисанҷед, яъне пас аз овуляция аз рӯзи 17-уми бенамозӣ то 22-23 рӯзи бенамозӣ муайян карда мешавад. агар ки ҳама гормонҳое ки дар организми зан зарур ҳастанд дар дуюм-сеюм рӯзи бенамозӣ супоранд, прогестеронро ҳеҷ вақт бояд ки шумо дар дуюм-сеюм рӯзи бенамозӣ насупоред. чунки дар дуюм-сеюм рӯзи бенамозӣ он ягон чизро муайян намекунад, ягон роли асосиро намебозад. Бояд ҳатман баъд аз овуляция 17-23 рӯзи бенамозӣ прогестерон санҷида шавад. танҳо дар он вақт муайян карда мешавад ки жолтаи тела кор мекунад ё ин ки не, организми шумо чӣ қадар прогестерон ҳосил мекунад ва ин прогестерон барои ҳомиладор шудан кофӣ аст ё ин ки не. дар кадом ҳолатҳо сатҳи прогестерон дар организми зан кам мешавад? Якум, ин ҳангоми поликистозии тухмдонҳо, чунки дар ин ҳолат овуляция нест. ҳангоме ки овуляция набошад, прогестерон низ ҳосил намешавад. Дуюм, ҳангоми номунтазам будани бенамозӣ, яъне суст кор кардани тухмдонҳо, нағз кор накардани тухмдонҳо. Сеюм, ҳангоме ки зан як соли охир ҳомиладор шуда наметавонад ва ба ғайр аз прогестерон боз вайроншавии дигар гормонҳо дида мешавад. дӯстони азиз, як чизро мехоҳам қайд кунам ки навори имрӯза танҳо оиди прогестероне ки дар организми зан ҳосил мешавад. оиди маводҳои доруворӣ нест. оиди прогестероне ки
дар аптекаҳо мефурӯшанд оиди ҷуфастон, оиди утрожестан, оиди ин чиз нест. танҳо прогестероне ки организми худи инсон ҳосил мекунад дар бораи ҳамон аст. маводҳои доруворие ки ба монанди прогестерон, утрожестан, ҷуфастон дар дорухонаҳо фурӯхта мешаванд, онҳо ба прогестеронҳои синтетикӣ ё ин ки ба прогестерон монанд доруҳо дохил мешаванд ва онҳо дар вақте ки дар организми зан прогестерон худаш ҳосил намекунад ё ин ки кам аст ё ин ки норасогии гормонҳо, вайроншавии гормонҳо дида мешавад, танҳо бо назорати духтур тавсия дода мешавад. чунки шумо дар ин ҳолат метавонед ки кори дигар гормонҳоро вайрон кунед. вақте ки кори дигар гормонҳо вайрон мешавад, барқарор кардани онҳо бениҳоят мушкил аст ва шахс метавонад ки ба бемориҳое гирифтор шавад ки онҳоро солҳои дароз табобат кунад. дар организми мард низ прогестерон ба миқдори кам ҳосил мешавад ва ҳангоме ки дар мард безурриётӣ яъне бисплодия дида мешавад, вайроншавии кори дигар гормонҳо дида мешавад, ба мард низ тавсия медиҳанд ки сатҳи гормони прогестеронро дар организми худ муайян кунанд. аз ин рӯ барои пеш аз муайян кардани гормони прогестерон духтур бояд ба шумо фаҳмонад ки маҳз дар кадом рӯзҳо бояд шумо сатҳи гормонро дар организми худ муайян кунед. дӯстони азиз, умедворам ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худатонро оиди ҳамин навор дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.